ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21099 саршидагӣ то BMW тройка ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 36 сомонӣ. касоне ки мошини фурӯшӣ дорад, рақамҳои мо барои шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро даимо WhatsApp равон кунед. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Nexia ки соли бароиш 1994 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Гулистон Қайроқум. сӯзишвориш газ, бензин, объём мотораш 1.6, коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонед 109000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100%, танҳо техосмотр надорад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад BMW тройка ки соли бароиш 2010 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвориш газ, бензин мебошад. объём мотораш 2 литр, коробка передач автоматика. нархи мошин 58000 сомония, ба рубл бигардонем 423000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, кондисионераш 100% кор мекунад, 4 балони нав дорад, салонаш тоза мебошад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. сеюм Daewoo Tico соли бароиш 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.0 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 14000 сомония, ба рубл бигардонед 120000 рубл мешавад. мошина гуфтагиянд ки алишиам аста ба Opel болои Summeten. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумот. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Tangena ки соли бароиш 2008 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Кӯлоб. нархи мошин 21000 сомония, ба рубл бигардонед 153000 рубл мешавад. мошина гуфтагиянд ки яксола ҳуҷҷат дорад, 4 балони нав дорад, задагӣ надорад. сӯзишвори бензини холия, газа умуман дидагӣ нестед, дар 8 литр 100 километр мегардад. гуфтагиянд ки расход надорад, учёт синят кардага. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. панҷум Mercedes Sprinter соли бароиш 2003 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ашт. сӯзишвориш дизел, объём мотораш 2.7 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 77000 сомония, ба рубл бигардонед 562000 рубл мешавад. мошина састаниша беҳтарин гуфтесанд, 4 балони нав дорад ва сиденёш заводской мебошад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II ки соли бароишаш 1997 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвориш газ бензина объем моторш 3.0 литра, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 35000 сомония, ба рубл бигардонед 255000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагиянд ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем, бохабар мешавед аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. ҳафтум, вазн нива соли бароиша 10006 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар норак. сӯзишвориш бензини холия, объем моторш 1.7, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 67000 сомония, ба рубл бигардонед 489000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесанд, ягон камбудӣ надорад. документош 1 сола мебошад. балонош нав, запчастиш нав, магнитофонаш нав, 4 та балони нав дорад. губкават кардагия, шумаизатсия кардагия, моторш инжектор мебошад. гидравлик, газ задагӣ нест умуман. даруну берунаш ай 2018 хулоса ягон дард надорад гуфтагӣ аст. задни камера боз дошта. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворот то охирш тамошо мекунед. ҳаштум, Opel Astra G соли бароишаш 1999 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. сӯзишвори газ бензина, объем моторш 1.6, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 35500 сомония, ба рубл бигардонед 259000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш универсал. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад ва чашкош кафидагӣ нест. моторш 1.6 простоя. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Avanta ки соли бароиша 2011, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Ҷабор Расулон. сӯзишвориш бензини холия, объем моторш 1.6, коробка передач автоматика мебошад. нархи мошин 80000 сомония, ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагиянд ки свежия айвагона. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, трактори фурӯшии МТЗ-82 соли бароишаш 1998, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Бохтар Қуронтепа. нархаш 58000 сомония, ба рубл бигардонед 423000 рубл мешавад. трактора гуфтагия ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бо ҳамроҳи плукаш фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Dutia ки соли бароишаш 2001, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Бохтар Қуронтепа. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объем моторш 1.8, коробка передач автоматика. нархи мошин 52000 сомония, ба рубл бигардонед 379000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесанд, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад гуфтагиянд. гази евро 4 дорад, задни камера дорад, мотор, коробка ходовоиш 100%. ва агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. Довоздаҳум, мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 21099 ки соли бароиша 2005, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри нав. сӯзишвориш бензини холия, объем моторш
5 коробка передачи механика. Нарх мошин 10000 сомония баробар ба гардони 73000 рубл мешавад. мошин як гуфтагиам ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбуди шамия ки документош тамом шудагия сарош нафурухта мешавад, сабаби фурухтанаш сум дар кор шуда барои он қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. 13 мошини фурӯшии мо мебошад гурзавои форландае ки соли барояш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ашт. нархи мошин 26000 сомония баробар ба гардони 189000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги неста, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 14 мотсикл соли барояш 2014 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. объём кубаш 250 мебошад. нархаш 11000 сомония баробар ба гардони 80000 рубл мешавад. мотсикл срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex ки соли барояш 2000 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷабор расулов. сӯзишвори газа, объём мотораш 2 литра ки коробка передачи механика. нархи мошин 26000 сомония баробар ба гардони 189000 рубл мешавад. мошин аз ҳастаиша беҳтарин гуфтесан. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 16 Nexi Daiwo соли барояш 1994 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6 коробка передачи механика. нархи мошин 11000 сомония баробар ба гардони 80000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. 17 мошини фурӯшии мо мебошад гурзавои спринтер ки соли барояш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвориш дизела, объём мотораш 4.1 коробка передачи механика. нархи мошин 110000 сомония. мошин як гуфтагиам ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш 412 мебошад. 5 тага простоя. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги неста, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 18 мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Рашт. балонош 50% мебошад. документ надорад мошин. алиш мешавад ба Нива. коробкаш механика мебошад. сӯзишвориш дизелак. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.